салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ёки замини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Сарбанд бо номи Ҳозира Леваканду хонага. Квартира дар 4 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат, кондитсионер, термекс, кухни, гарнитур, мактаб, лицей, садик, бозор ҳамаш дар назди хона мебошад. Бо ремонти замонавӣ мебошад. Нархаш бошад 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳоҷатош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. дукомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар Россия, Владимирский област, Вяземковский район. 7 сотиқ замин, 2 дар хона, об дар даруни хона, светдора, газ бо даруни ҳавлин мегузарад. мактаб, садик, духтурхона ҳамаш дар пеши хона. 100% прописка карда мешавад ва зиндагӣ карда мешавад. нархаш бошад 220 000 урусӣ. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Корвон, кӯчаи Гурандзавод. дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 112 микрорайон. дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. айни ҳол квартира коробка мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 52 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. дукомната квартира дар 10 этаж қарор дорад. 64 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Дӯстӣ, кӯчаи Борбад. дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат, ремонти нави замонавӣ карда шудааст. бо машина мечака. дар назди хона магазин, бозор, мактаб, садик мебошад. нархаш бошад 295 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Пахтакор. дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. нархаш бошад 185 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед.
Ина квартираи фурӯши дар шаҳри Хуҷанд, райони Гулистон, Қайроқум, яккомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 110 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. Квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 3 микрорайон, 3 комната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 65 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Чорухдаррон, 3 комната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 70 метр квадрат нархаш бошад. 90 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. чӣ гунае ки мебинед, гараҷ, агарод, сарай дорад. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло